дар ин ҳамоиш нахуст Баҳрулло Раҷабалиев дабири кулли Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон ҳозиринро ба муносибати Рӯзи парчами миллӣ табрик гуфт. вақте ки варзишгари мо дар мусобиқаҳо пирӯзӣ мегардад, дар он ҷо суруди миллӣ ва парчами Тоҷикистонро баланд мегардонанд. В личной жизни, как и на ринге, одна победа за другой. муштзани маъруфи тоҷик Мавзуна Чориева суханронӣ карда изҳор дошт ки минбаъд низ барои баландбардоштани парчами миллии Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон тамоми кӯшишу ғайрат ва маҳораташро ба харҷ медиҳад. Ба наздики рӯзи парчам аст, ҳама варзишгарон медонад чӣ хел парчам барои варзишгар дар мадди аввал меистад ва чӣ хел қуввату қудрат барои варзишгар парчам метиҳад. имрӯз ки рӯзи парчам аст, ҳама мардуми Тоҷикистонро аз номи варзишгарон табрик мегӯям ва мо кӯшиш мекунем фарзандои ин миллат боз аз ин даб парчамбардори ҷумҳурии Тоҷикистон бошем. дар арафаи рӯзи парчами миллӣ паҳлавонони тоҷик дар мусобиқаи қаҳрамонии самбои ҷаҳон дар Марокаш ба натиҷаҳои баланд ноил шуданд. Акмалиддин Каримов, барандаи медали нуқраи қаҳрамонии ҷаҳон, аз ин дастоварди худ изҳори хушҳолӣ кард. орзуи ман ҳамин аст ки ба ҳамагон маълум аст ки дар тамоми мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ва осиёӣ ҷои аввал шудам ва кӯшиш мекунам, ҳаракат мекунам ки дар оянда як маротиба чемпиони ҷаҳон дар байни калонсолон шавам. Хуршед Маҷидов, варзишгари ҷавони тоҷик, барои аввалин бор дар мусобиқаи қаҳрамонии дзюдои ҷаҳон байни ҷавонон ба гирифтани медали биринҷӣ муваффақ шудааст. ман имсол яъне дар соли 2015 дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Босния-Ҳерсеговина иштирок намудам. ба се ҳарифи худ олӣ баромада ба вохӯрии ниманиҳоӣ баромадам ва дар вохӯрии ниманиҳоӣ шикаст хӯрда барои ҷои сеюм намояндаи Литваро мағлуб намуда сазовори медали биринҷи чемпионати ҷаҳон гаштам. варзишгарони тоҷик ки парчамбардорони давлату миллатанд, дар айни ҳол барои дарёфти роҳхатҳо ба бозиҳои олимпии соли 2016 дар Рио де Жанейрои Бразилия талош доранд. то имрӯз танҳо як варзишгари тоҷик, гурзандоз Дилшод Назаров, соҳиби роҳхат ба Олимпиадаи соли 2016 гардидааст.